китоби зебоест, аммо барои шахсе ки намехонад фоидае надорад. ба ин дунё бо хоҳиши худ наомадаем ва бо хоҳиши худ намеравем. агар нодуруст зиндагӣ кунӣ, пас нодуруст мемирӣ. нафаре ба ту пушт гардон, малол машав, зеро ки дӯсту душманатро хоҳед донист. дониш модари заковат аст. диндор бошӣ, худписандиро тарк кун. худро ки надидӣ, худоро хоҳӣ дид. шоҳу гадо бо як иштиҳо гурусна мемонанд. аз гуруснагӣ мурданро хеле кам дидам, аммо аз пурхӯрӣ мурданро бисёр дидам. гуноҳи вознин ин ғурурест ки худро бегуноҳ меҳисобад. малое касеро дӯст медорад ки аз гуноҳ дур меистад. шахсе ки хандида гуноҳ мекунад, фириста ба ҷаҳаннам меравад. гуноҳе ки пушаймонӣ надорад, бахшида намешавад. бо бадахлоқон суҳбат макун, то ба гуноҳ кардан водорат накунанд. асали ширин ҳам дилбазан мешавад. ҷав кошта гандум интизор машав. дониста кори кам кардан аз кори зиёди надониста кардан хубтар аст. шахси комил на танҳо сухани хуб мегӯяд, балки ба гуфтаҳояш амал мекунад. инсон бо забонаш не, бояд бо амалаш сухан гӯяд. ин ду чизро фаромӯш макун: худо ва маргро. шахсе ки худовандро дӯст медорад, дар он ин се амал вуҷуд дорад: ба мисли баҳр саховатманд, ба мисли офтоб мушфиқ ва ба мисли хок мутавоҷӣ. аз худои таоло кӯмак талаб кунем, ҳақир намешавем, балки бузург мегардем. агар худоро дӯст дорӣ, ҳукмҳои онро низ дӯст хоҳӣ дошт. бо илми дигарон соҳиби илм мешавем, аммо бо ақли худ оқил. бузургтарин сарват ақл аст. ақл омода набошад, чашм намебинад. айбҳои дӯстатро дар танҳоӣ ба рӯяш бигӯ, дар назди дигарон бошад, таърифаш кун. хоҳе ки айбат пӯшидаю танат саломат бошад, кам бигӯ ва бисёр гӯш кун. коре ки шамшер наметавонад, адолат мекунад. захме ки маҳкам намешавад, захми виҷдон аст. аз касе вафо набинам ҳам вафодор мемонам. имрӯз кӯмак кун, то фардо кӯмакат кунам. дуои ман ҳаёти ман аст. ба касе зурӣ накунед, то ба саратон зурӣ накунанд. дӯстони дурӯғ ва душманони ҳақиқат зиёданд. қалб ки пушаймониро донад, душманӣ аз байн меравад. худат дӯст шав, то дӯстонат зиёд гарданд. забон устухон надорад, аммо устухонҳоро мешиканад. паррандаҳоро аз пояшон ва инсонҳоро аз забонашон медоранд. тақдири инсон дар зери забонаш пинҳон аст. забонат пеш аз фикр кардан набояд ҳаракат кунад. шахсе ки аз худо натарсад, аз банда шарм намекунад. агар видео ба шумо маъқул шуда бошад, ба канали ман обуна шавед ва ин видеоро ба дӯстони худ фиристед, то ҳама бохабар шаванд.